ассалому алайкум дӯстони азиз, тамошобинони муҳтарами канали фикри шумо. имрӯз барои мо ва барои шумо як иди хотирмон аз як ҷашн гӯем. имрӯз бо ҳамроҳии акои Аббос, акои Ҳусейнҷон Нуриддинов ҷашни зодрӯзӣ дорам. ман аз номи ҳар якояки шумо ва аз номи худам, канали фикри шумо ва администратор Ҳусейнҷон Нуриддиновро бо рӯзи зодрӯзиашон табрику муборакбод мегӯям. ҳусейнҷон дӯсти азизи беҳтарин, бародари қарин, умри дароз бинед, ризқи фароз бинед, худои меҳрубон роҳати фарзандоя бинед, азобу машаққатотон роҳат шавад. мо дар масъалаи зодрӯзи акои Аббос дар канали мо, яъне Умед видео, метавонед даромаду тамошо карда бошед. мо ба шаҳри Панҷака як сайру гашт гузаронидем ва ҳусейнҷон рӯи камиву хориву зориро набинед. дӯсти азиз, осмонатон софу беғубор бошад. ҳар як шахсе ки мехоҳад бо навиштаҷот ҳусейнҷон Нуриддиновро табрику муборакбод карда бошад, дар зери яъне ҳамин комментария метавонед муборакбод карда бошед. дӯсти азиз, кам нашавед. акои Аббос кадом суруда мехонед барои додари азизатон ҳусейнҷон Нуриддинов ки ҳар вақт аз аҳволи шумо хабардор шуда меистанд? якта суруд мехонед, муборакбод мекунем шумо. кадома? кадома? аз гарбини нури қамара бихонед? абед мала гуфтишмо рафтем. дӯстони азизе ки моро ё бори аввал мебинед ё ин ки хабаратон нест, ман даъвои ҳофизӣ надорам, аммо ҳамин 2-3 маротиба сурудҳое ки мо бо акои Аббос хондем, бо якумин маротиба бо хоҳиши анами Ҳусейнҷон Нуриддинов хонда будем, ҳамон суруде ки ҳамон кас хоҳиш карда буданду мо якум маротиба хонда будем, ҳамонро мо барои мухлисон ва обуначиён, ҳамватанон, дӯстони қарини Ҳусейнҷон Нуриддинов замзама хоҳем кард. ба падару модаратон раҳмат. дӯсти азиз, ҳалокиашон буромад ки шумо барин фарзанд ба дунё овардан. ҳамин хизматҳое ки ба падару модар мекунед, тарбияҳое ки аз падару модар гирифтед, худои меҳрубон аз фарзандотон баргардад. рафтем. бар гарми нури қамар бовар намекунам, бар сарди меҳри падар бовар намекунам, бар душмани ширин забон бо макру ҳиллагар, бар дӯстони бадгӯҳар бовар намекунам, бар мо хиёнат мекунад он ёри бевафо, бар хандаи он лабшакар бовар намекунам, бар ҳоҷие ки карда ҳаҷ аз баҳри обрӯй, бар шахси аз дин бехабар бовар намекунам, гар ояи қуръон ба пул мулло бихондагар, бар саллаву ришаш дигар бовар намекунам, ای آرزو باور نما بر شخصی با شرط، مردی کند نامرد اگر باور نمی کنم،
мардӣ кунад номардагар бовар намекунам, бовар намекунам. саломат бошед. Акои абу шумо бозордурустон муборак бод мекунем. дӯстои азиз, мо суруди бовар намекунам хондем, аммо мо ба ҳусейнҷон нуриддинов, ба инсонгариашон, ба хоксориашон, ба қадрдонияшону, ба ояндаашону, ба ҳама чизашон бовар мекунему. халос, шумо ҳам хуб кардед ки бовар карда аъзо шудед. боз ҳамун шахсоне ки аъзо нестед, дилпурона бовар кардаву ба канали фикри шумо ки администратораш ҳусейнҷон нуриддинов ҳастанд, обуна шудан гиред хато намекунед. дӯстони азиз, манотон ба худо. дӯсти азизи ман, ҳусейнҷон нуриддинов, ба гуфти худатон бошеду бошед дӯстон.